дуруди бепоён, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. Ва дар ин моҳи шарифи рамазон пеш аз ҳама ба шумо сиҳатӣ, саломатӣ, умри дароз, баракат дар касбу кор ва зиндагии осоишта таманно дорам. имрӯз мавзӯи ман дар бораи пенсия, саволҳое ки дар бораи пенсия ниҳоят зиёд шуданд ва имконият нашуд ки ман ба саволҳои шумо ҷавоб гардонам. ва ман подписчикои худро, аъзои канали худам ки чанд нафаран эҳтиром мекунам. онҳо низ ки бисёр саволҳо доданд, ба хотири онҳо ва ман тасмим гирифтам ки имрӯз як видео дар бораи пенсия дар Федератсияи Русия ба шумо пешниҳод кунам. мушаххас конкретна ба саволҳои шумо ҷавоб диҳам. ҳаминро гуфтаниам ки президенти Федератсияи Русия Владимир Владимирович Путин 1 январи 2023 сол қонуни наверо дар бораи пенсия нафақа ба имзо расонид. дар ин қонун яъне ки ба русиям кам ҷумлаҳо, калимаҳоро пешниҳод мекунам, то ки бидонед. яъне Российская Федерация вышла из соглашения. аз ҳамин шартномае ки байни давлатҳои СНГ буд дар бораи нафақа пенсия, аз ҳамин шартнома бекор шуд. ва ғайри ин гуфтаниам ки нафароне ки вид на жительство доштанд ё муҳлати вид на жительствои онҳо гузашта буд, пенсияи онҳо аннулировать шуд, бекор шуд, яъне қатъ карда шуд. ғайри ин ҳаминро ба шумо гуфтаниам ки кадом давлатҳо дар ЕАЭС чӣ маъно дорад. гуфтаниам ки Евразийский экономический союз, яъне таможни союз мегӯем. давлатҳое ки дар ҳамин шомил ҳастанд ба монанди масалан Армения, Беларус, Қазоқистон, Русия, Киргизия, инҳо чӣ хел нафақа мегирифтанд дар Русия, ҳамон хел нафақа гирифта истодаанд. ва давлатҳое ки масалан дар ин ЕАЭС шомил нестанд ба монанди Молдова, Тоҷикистон, Узбекистон, яъне Туркманистон, Украина, байни ин давлатҳо яъне ки шартнома соглашение қатъ карда шуд оиди пенсия ва нафақа. ва ғайри ин гуфтаниам ки шаҳрвандони ин давлатҳое ки дар ЕАЭС шомил нестанд, шаҳрванди Русия ҳастанд, айни ҳол дар Русия яъне ки зиндагонии доимӣ доранд. фақат аз ҳамон соле ки собиқаи корӣ доранд то соли 1991 сол собиқаи кории онҳо, яъне стажи корӣ, стаж работаи онҳо яъне ки ба назар гирифта мешавад дар Федератсияи Русия. чунки он вақт шӯравӣ буд, СССР буд, барои ҳамин ба назар гирифта мешавад. ғайри ин нафароне ки масалан пенсияи онҳо айни ҳол бекор шудааст, дар Федератсияи Русия ҳастанд, метавонед ки ба воситаи госуслуки аз сари нав як маротибаи дигар аризаи хатӣ диҳед. чунки ба воситаи госуслуки ариза пешниҳод кунед, ба шумо ҷавоби аниқи қонунӣ медиҳанд ки дар кадом асос нафақа пенсияи шумо яъне манъ шудааст, қатъ шудааст. агар ки ҳуқуқи шумо поймол шуда бошад, бе ягон сабаб нафақаи шуморо манъ карда бошанд, рад карда бошанд, шумо метавонед ки ба воситаи суд ин корро ҳал кунед. ғайри ин ба шумо гуфтаниам ки имрӯз 1 апрел аст. аз 1 апрел нафақа пенсия дар Федератсияи Русия 3% боло рафт, 3% зиёд шуд. ин нафақахӯрон, пенсионерое ки пиронсоли, маъюбӣ, бепарасторон пенсия мегиранд ва ғайра, ва кормандони ФСБ, МВД, минабарони Федератсияи Русия низ нафақашон 3% боло рафт. барои ҳамин навигариҳое ки оиди нафақа ва пенсия буд, ба шумо ба саволҳотон ҷавоб додам. ва саволҳои зиёд мешавад ки нафароне ки акнун ба нафақа пенсия мебароянд дар Федератсияи Русия чӣ кор бояд кард. вақте ки сину соли шумо ба нафақа расида истодааст, шумо шаҳрванди Русия ҳастед, шумо метавонед ба воситаи госуслук ариза пешниҳод кунед. албатта бо ҳамроҳи аризаи худатон тамоми ҳуҷҷатҳои лозимаи шумо бояд пешниҳод шавад. кадом ҳуҷҷатҳо? Паспорт, СНИЛС,
ва шаҳодатномаи фарзандон ва паспорти фарзандон, ҳаминҳо ҳамаш яъне ки трудовой книжка, дафтарчаи меҳнатӣ, диплом, ҳаминҳо ҳамаш ҳуҷҷатҳои асосӣ мешаванд. ҳамроҳи ариза ба воситаи госуслуки пешниҳод кунед. баъдан нафароне ки аз сари нав якумин маротиба пенсия мегиранд аз Федератсияи Русия, бо қонуни нави Федератсияи Русия ҳуҷҷатгузорӣ мешавад ва пенсия мегирад. ва тамоми ҳамин шаҳрвандони хориҷие ки ҳамон давлатҳое ки ЕАЭС дар шомил нестанд, ман номбар кардам: Тоҷикистон, Узбекистон, Туркманистон, Молдова, Украина, инҳо метавонанд ки масалан аз сари нав ариза пешниҳод кунанд ба воситаи госуслуки. мешавад дар тағйироти иловаҳои қонун, яъне ки нафаре ки ҳуқуқи пенсия гирифтан дорад, аммо пенсияи ӯ нафақаи ӯ манъ шудааст. хатогиҳои техникӣ ҳам мешавад, хатогиҳои дигар ҳам мешавад. шумо метавонед ки як маротиба госуслуки ариза пешниҳод кунед. аввал пенсиони фонд буд, ҳозир социални фонд шудагӣ. вақте дар госуслугӣ медароед, ҳамон раздели яъне пенсиони фонд, социални фонда ёфта, аз номи худатон ариза пешниҳод мекунед. ҳозир ҳама телефон доред. дар ҳамон телефони худ дар галерея тамоми ҳуҷҷатҳои лозимаи худро сурат гиред, сурати онҳоро монед. вақте ки шумо госуслуги приложение дар телефонтон бошад, дар госуслуги даромада ҳамон социални фонд разделша ёфта, ҳамонҷо даромада ариза пешниҳод мекунед ва ҳуҷҷатҳои шумо сурат гирифта дар телефони шумо ҳаст ё дар компютери шумо ҳаст. шумо бемалол ҳамон ҳуҷҷатҳои лозимаро равон мекунед ҳамроҳи аризаатон ба ҳамон социални фонд, пенсиони фонди пештара. онҳо месанҷанд, мебинанд, ягон хатогӣ боша ислоҳ мекунанд. агар дар асоси қонун чизе ки бошад, қонунан дуруст ба шумо ҷавоби аниқ медиҳанд. ғайр ин ба шумо гуфтаниям ки саволҳо зиёд оиди хизмати ҳарбӣ шуд. ман аз ҳамин рӯз 1 апрел 2023 сол фармони президент дар бораи хизмати ҳарбӣ ба имзо расид. нафароне ки шаҳрвандони хориҷие ки дар Федератсияи Русия онҳо яъне ки зиндагонӣ доранд, шаҳрванд ҳастанд, регистратсияи доимӣ доранд, аз синни 18 сола то 27 сола яъне ки хизмат накарда бошанд, онҳо ба хизмати ҳарбӣ ҳатман даъват мешаванд. ва баъдан дар назар аст ки дар Госдума, дар Думаи давлати Федератсияи Русия айни ҳол оиди ҳамин муҳлати хизмати ҳарбӣ, яъне ки дар назар аст ки аз соли 2024, аз январи 2024 ҳамин лоиҳа мумкин ки ба тасдиқ расад ва хизмати ҳарбӣ муҳлаташ то 30 сол шавад дар Федератсияи Русия. яъне нафароне ки аз ҳамон синну соле ки ба хизмати ҳарбӣ расидаанд, онҳо масалан муҳлати онҳо то 30 сол аст. нафари 27 сола, 28 сола, 29 сола, 30 сола ба ҳамон хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавад. то 30 сола хизмати ҳарбӣ накарда бошад, ҳатман даъват мешавад. ғайр ин гуфтаниям ки саволҳо оиди маткапитал шуд, пособия шуд. ман ҳаминро гуфтаниям ки бинед ки ман видеоҳо дорам. мана видеое ки бинед дар бораи пенсия, пособия, программа переселени видеоҳо дорам. ҳаминро гуфтаниям ки вақте ки шумо дар ҳамин канали ман медароед, анами плейлистро зер кунед. инро чанд маротиба ман такрор кардам, аммо нафароне ки нав подписчики ман шиданд намедонанд. плейлистира зер ки кардед, саҳифаи юрист теҷеда дар омадед, тамоми видеои ҳамон саҳифаи ман дар бораи пенсия, пособия, маткапитал, харидани замину хонаву алименту, аз ҳуқуқи падарӣ модарӣ маҳрум кардану тамоми намуд гирифтани шаҳрвандӣ гражданства Федератсияи Русия, аз РВП сар карда то вид на жительство, то гирифтани гражданства, тамоми намуди ҳуҷҷатгузорӣ дар бораи хизмати ҳарбӣ дар ҳамин канали ман ҳаст. вақте ки саволҳо такрор мешаванд, ман ба саволҳои такрорӣ ҷавоб намедиҳам, чунки вай видео ҳаст дар канали ман. чаро ман вақти қимати худро гирам, саволи такрорӣ шумо ба ҷавоб диҳам? барои ҳамин метавонед дар канал даромада бемалол ҳамон плейлистира зер карда, ҳамон саҳифаи юрист теҷера ки ёфтед, дар ҳамон саҳифаи ман пурра масалан видеоҳое ҳаст ки дар бораи ҳамин гуфтаҳои поёнӣ, ва шумо метавонед видеоҳои даркори худатонро ёфта гӯш карда истифода баред. ғайри ин хоҳиш мекунам
дар имо, ватсап, дар телеграми ман занг мезанед, паёмакҳо менависед, галасавой равон мекунед. Ман имконияти ба ягон занги телефонӣ ҷавоб додан надорам, ба ягон паёмак ҷавоб додан надорам. фақат нафаре ки сирри оилавӣ дорад, сирри махфӣ дорад, намехоҳад ки ошкоро дар ютуб дар комментария нависад ва дар ватсапи ман саволи худро мушаххас конкретно нависед ё галасавой равон кунед. ман вақт шавад ҳатман саволи шуморо гӯш мекунам, мехонам ва видео карда пешниҳод мекунам, аммо ному насаби шуморо дар он видео намегирам. фақат мегӯям ки як шаҳрванд чунин савол дод, ба саволаш чунин ҷавоб. барои ҳамин ман фақат дар ҳамин канали ютуб ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. шумо метавонед дар ҳамин канал, яъне дар поёни ҳамин видеоҳои ман дар комментарияҳо тамоми саволҳои худро нависед. чӣ саволе бошад, аз кадом соҳае бошад, аз соҳаи масалан налог бошад, пенсия бошад, алимент бошад, баҳси судӣ бошад, харидани замину хона дар Русия бошад ва ҳама тамоми саволҳои шуморо ман метавонам, имконият дорам ҷавоб гардонам. агар видео дошта бошам оиди ин саволҳои шумо, ҷавоб намегардонам ва шумо худатон аллакай ҳис кунед ки видео ҳаст дар ин канал, ҳамонро ёфта гӯш кунед, проблемаи худатонро ҳал кунед. ва вақте ки саволи нав бошад, ман ҳатман он саволҳоро ҷамъ карда як видео карда ҳамин хел ба шумо пешниҳод мекунам. барои ҳамин нафароне ки подписчики канали ман ҳастанд, дар ҳамин ютуб аъзои канали ман ҳастанд, тамоми видеоҳои ман автоматически ба онҳо меравад. ҳамин видеои нав партофтам, 1 дақиқа пас, 1 минут пас ба он шахсон меравад. ва нафароне ки ба ман занг мезанед дар ватсап, имо, телеграм, агар ки хоҳед, агар хоҳиш дошта бошед, ин ҷои маҷбурӣ нест, дар канали ман подписатсия кунед, яъне ки аъзои канали ман шавед ва тамоми видеоҳои ман ба шумо автоматически меравад. агар ки нахоҳед, ин кори шахсии шумо аст, аммо ман ба зангҳои телефони шумо, имо, ватсап, телеграм имконияти ҷавоб додан надорам. ва баъдан нафаре ки агар савол медиҳед, савол такроран бошад, ман ҷавоб намедиҳам. саволи нав бошад, интизор бошед, чунки ман саволҳоро зиёд ҷамъ мекунам, баъд як видео карда ба шумо пешниҳод мекунам. оиди пенсия ягон савол бошад, марҳамат, дар поёни ҳамин видео дар ютуб саволи худро нависед, ҳатман рӯзе ҷавоб хоҳам дод. дар амони Аллоҳ бошед. бо шумо буд ҳуқуқшинос.